бинандагони азиз, ҳамватану Агроэкспорт обуна шудагиҳо. Ман ба тош хонаи акаи Дилшод омадам, пайванд карда будам. 1 моҳ пеш пайванд карда будам. Дар инҷо шай мускат аст. Қаламчаи сиёҳ ба сабз пайванд карда будам. Ана шай мускат қариб 1 метр зиёд шудагааст. Мана хушҳо мевао маълум додага. Мана ин ҳам шай мускат аст. Хушҳоша бинен. Мана японска аст. Ин ангуро японска аст. Ино дона доранд. Агар ки ина махсус гибридини тухмаша нест мекардаги, дуне донагаша нест мекардаги доруша гирифта истифода барад, шай мускати худаш мешавад. Мана дар инҷо мана сортҳое ки мана инҷа аст, вилур аст. Вилур мана қаламчаи сиёҳ ба сабз ба сиёҳ пайванд кардаги мана қариб 1 метр шуда, 1 метр ҳам зиёд аст. Дар ин ҷоя мана столета кишмиш донаки калон калон беҳтарин маззаи аҷоиб дорад. Мускати не ангури худомон борки чиз аст. Қанди моддааш 95% аст. Беҳтарин аст. Мана инаш мана манеш ҳам аҷоиб шудагааст. Мана вилур аст. Аҷоиб мана хушаи калон додагааст. Мана ҳамин солиги чашмаки сиёҳ. Чашмаки сиёҳ. Ози инҷоя малина нишон метем. Ҳои абишнея Малина. малинаи яъне худомонаи малинаи абишни ниҳолаш иншоалло насиб боша ин сол тайёр карда мешавад. Мана серҳосил аст. Ҳамин даромад гирем мешавад. Беҳтарин аст. Мана аҷоиб. Расиски ҳам ҳаст. Расиски ҳам оз нишон метем. Мана беҳтарин аст. ниҳолаш омада дастрас кунем мешавад. ин солаш гаранта кафолат дода мешавад. ай бозора нагирем. эҳтиёт шавем ки малинои диккия метиҳам. Малинои беҳтарин гуфта фиреб мекунам. Мана он эҳтиёт шавем ки мана малинои якташа мечашам. Маззаи беҳтарин додам. аҷоиб бозорбоб барои дастурхонам, барои варенӣ карда мешавад. малинаҳои аҷоиб. дар он ҷо нишон тем кани мана малинаҳои абишни. дар ин ҷо малинаи Россия холпуштак надорад. мана калон калон аст. мана зард аст. ҳаминам ниҳолаш тайёр мекунем. нархнавош мебарояд. через Агроэкспорт муроҷиат кунем. дар экран телефон рақама мемонад. муроҷиат кунем. ниҳолаша ин солаш тайёр мешавад. ба шумо дода мешавад. кафолотиш кати, гаранташ кати. мана ҳамин баъдош омода ниҳолаша бемалол дастрас мекунем. омода Агроэкспорт через Агроэкспорт гирем муомила карда медиҳем. фақат 10 та 15 та дастрас мекунем. шумода нархош пастара карда дода мешавад. агар ки 1 та 2 та гирем нархи худаш мешавад. ана аҷоиб. дар он ҷоям ҳастам малинаи инҷоям расиски аст. малинаи римантанг яъне донош кулибни боре ки калон калон мешудааст. мана кулибни ба монанд аст. беҳтарин аҷоиб. ака ҳанта бизонем аҳсан аҷоиб. ман дидам ҳайрон шудам. аҷоиб. мана малинаҳои дидем. мана то тагаш мева серҳосил аз ино. мана серҳосил. ино аҷоиб аст. ино ҳам ниҳолашам мебарояд худованд иншоалло. дар ин ҷои малина ҳам дорем. да ино чӣ хеле сортам? Ну, российский. Российский номуш Ержавика. Марминҷон. Марминҷон, Нержавика. Бехор. беҳтарин аҷоиб. оли ино напухтааст. оли нав акнун гул биромада ғора кард. иншоалло фарзанд бо мебинем. беҳтарин. ино бинед сер ҳосилаша. ҳамта ҳосил додагаян ки ман ҳайронам. саломат бошен. ташаккур. дар комментария нависен. як лайк занед.